рафиня чанд рӯз пеш ба ҳамдастааш туҳфаи зебо ва гароне тақдим кард. ин моро ба фикр мебарад ки футболбозон дар фаъолияташон чӣ хел туҳфаҳо кардаанд. саволи мазкур ҷавоби худро дар ин навор мегирад ва албатта мо аз рафиня оғоз мекунем. пас аз ҷоизаспурии тӯпи тиллӯӣ ва беҳтарин бозингар эълон шудани Ламин Ямал, рафиня хост ӯро бо тӯҳфаи хосе ки бо тилло оро дода шудааст табрик кунад. он телефон буд ки рақами Ямал ва номаш қафояш навишта шудааст. ин тӯҳфа ба Ямал писанд омад ва ӯ аз ҳамдастааш миннатдор шуд. бо ин ҳайрон нашавед, зеро каме пас кори кардаи Мессиро ҳам мебинем. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. оиди Эрлинг Холанд мегӯем. ӯ ба ҳамдастаҳояш соатҳои Rolex харидорӣ карда сипосгузор шуда буд. вақте ки гузаштани Холанд ба Манчестер Сити тасдиқ гардид, Эрлинг хост бо ҳамдастаҳояш ва кормандони Дортмунд хайрухуши хотирмоне дошта бошад. ҳамлагари норвегӣ 38 соатҳои Rolex барои бозингарон ва 20 соати Омега барои кормандони даста тақдим намуд. он вақт нархи Rolex тақрибан аз 11 то 13 ҳазор паунд буд ва Омега бошад аз 6 то 8 ҳазор. ин маънои онро дошт ки Холанд барои тӯҳфаҳояш тақрибан $500 000 сарф намудааст. ҳеҷ гап не, зеро шартномаи нави ӯ бо Манчестер Сити чунон буд ки ин маблағ дар давоми 2 ҳафта барояш бармегашт. дар бораи Холанд ҳарф задан моро ёди Златан Ибрагимович мебарад, зеро онҳо шабеҳӣ дар бозӣ доранд. Ибрагимович низ тӯҳфаҳои аҷиб дар гузашта ба ҳамдастаҳояш карда буд. соли 2020 вақте ҳамагӣ орзуи доштани PlayStation 5-ро мекарданд, ҳамлагари Милан ба ҳамдастаҳояш ин таҷҳизотро дар соли нав тақдим намуд. Рафаэл Ляо, Саму Кастелехо ва Матео Мусаккио дар Инстаграм барои ин тӯҳфа миннатдорӣ баён карда буданд. Ана Ляо ки бо Роналду дар тими миллии Португалия бозӣ мекунад, Златанро барои ин тӯҳфааш нобиғаи футболӣ номида буд. яъне чӣ? барои PlayStation шуда ӯ ҳамдастаашро фаромӯш кард. он вақт нархи як PS5 $500 гуфта мешуд, вале мушкилӣ дар он буд ки бо сабаби дар карантин будани одамон шумораи аввалини фурӯши ин таҷҳизот кам буданду барои дастрас кардани он аниқ ки Златан Ибрагимович пулҳои бештар пардохт намуда буд. аз собиқ бозингари МЮ ба дигар собиқ бозингари МЮ мегузарем. Пол Погба баъди қаҳрамони ҷаҳон шудани мунтахаби Фаронса соли 2018, Погба ба хулосае омад ки медалҳои тилло барои дастоварди нодири онҳо кам аст. ӯ хост ки бо стили амрикоӣ кор кунад. нимҳимоятгари фаронсавӣ барои ҳамдастаҳояш ангуштарини қаҳрамониро тӯҳфа намуд. ҳар ангуштарин аз бриллиант ва тилло оро дода шуда буд ки навиштаҷоти қаҳрамони ҷаҳон ва ному шумораи бозингаронро дошт. ҳама аъзои дастаи он вақта ин тӯҳфаро аз Пол қабул карданд ва ин як амали хуби ӯ гашта буд. худи Погба корашро чунин шарҳ дод ки ман онҳоро оилаи худ мешуморам. ин як тӯҳфаи хурди ман шуд ки он қадар арзиш надорад. чизе ки абадӣ мемонад ин қаҳрамон шудани Фаронса мебошад. ин ангуштарин гум мешавад, вале таърих абадӣ хоҳад монд. медонед боз ки баъди қаҳрамони ҷаҳон шудан ба ҳамдастаҳояш тӯҳфае кардааст? албатта ки Лионел Месси. баъди қаҳрамони ҷаҳон шудани Аргентина соли 2022, Месси 35 телефонҳои бо тиллои 25 карата зерпӯшшударо харидорӣ намуд. ҳам бозингарон ва ҳам кормандон бо номи худ ва рақамашон чунин телефонҳоро дастрас карданд. ин дастовард барои мунтахаби Аргентина маънои калон дошт ва чунин ҷашн гирифтанро Месси дуруст хонд. боз кадом тӯҳфаҳои ғайриоддии футболбозонро шумо медонед? ҳатман дар ин бобат дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.